медонед, забони русиро омӯхтанаш дар асл осон аст. Агар ки шумо плани омӯзишро дуруст созед ва аз рӯи плани дуруст кор кунед. Агар бисёриҳо ба хатогиҳои бисёр роҳ медиҳад. Луғат аз худ мекунад, аммо такрар намекунад, боз ҳамун луғатҳо аз хотирашон баромада меравад. Бисёр грамматика мехонад, лекин умуман практика намекунад, русӣ қати суҳбат намекунад. Ва шахсоне ҳастанд ки русиро медонанд, луғат медонанд, грамматика медонанд, аммо метарсанд гап задан, ба шарм мекунанд, боз намедонам, ва фикр мекунад ки ҳозир хато кунад, гирди атрофи ҳамун шахс ва касе ки бошад онҳо механдад аз болои вай. Умуман бисёр чизҳо ҳаст. Албатта ин хато аст. Набояд одам тарсад, набояд одам шарм кунад. Ин забони дигар аст. Шумо бояд дар ин ҷо кӯшиш кунед. Дар ин ҷо кӯшиш кунед ва ба ягон чиз нигоҳ накарда суҳбат кунед, бисёртар практика кунед. Луғат аз худ кунед, онҳоро такрор кунед. Грамматикаро хонед ва дар ҳаёт